یوسف نقاب برف بچم. تماشا بینم برف قبران زده است که ماید برف بارید است. شب تا سحر برف زده. خونه که همجا است. همجا بینیم جا. اوه واو مصطفى واه همجا آب بود آخه ها. دیدی تماشا بینه اینجا. بیا ایسنا بیا چی بشینی. بیا مصطفى هر کجا پا نمان بچم جور. زیستان چیله یوسف بچم بیا بچم باز یک جا میغلطی یوسف. یوسف آنه این پشت اکات رفت. سونکه مصطفی یک دفعه پری برف شده. جمع خیلی تماشا بینا برف همین قبلند. شب تا سحر برف وارد است. شما ها بچم نکو بچم رفتی. یوسف نکو بچم یوسف بیا نه این رای تو را بیسونه را کرد. برفی بلندی که دستته Oj. Sobuszka. Male. Male بیا. یوسف خدا جنگ کنم. دوستای عزیز در اینجا ما امروز از کمپانی فابرلیک بوروما گرفتم. خیلی دیده ایستاده. راستی که من باری اول
заказ кардам, намедонистам ки маҳсулоти Фаберлик ягон бор ман истифода бурдагӣ набудам. Чанд бонувони тоҷик мана даъват мекарданд, ман ягон вақт аҳамият намедодам. Лек имрӯз шодам, ки Зебоҷон мара даъват карданд ва ман ба кор даромадам. Имрӯз заказҳои худамро гирифтам. Ман пеш аз ҳама ба Зебоҷон миннатдории худамро мерасонам. Хоҳараки азизи мо, чӣ хеле ки ҳамин видеои мара мебинед. Ман аз шумо бисёр хурсандам, хоҳарҷон, ки мара даъват кардед. Бениҳоят шод шудам, хурсанд шудам вақте ки ҳамин коробкаи ман кушодам. Аллакай приятный запах ба димоғи ман зад. Ман худамро дигар ҳис кардам. вақте ки ман ҳамин хушбӯйиро чӣ мекунам, истифода мебарам, асабам камтар ором мешавад. имрӯз бо боварии комил ба ҳамаи бонувон даъват мекунам, ки компанияи Фаберлик беҳтарин компания будааст. Марҳамат, заказ кунед дӯстон, пушаймон намешавед. Ин реклама нест. Ман аз тавсияи худам гуфта истодам. Мошоаллоҳ беҳтарин. Ман аллакай кушодам, ҳамин чизое ки заказ кардам ҳамаша истифода бурдам ва бо боварии комили худам аз ҳамин испитанияи худам барои шумо тавсия метиҳам, ки ягон майда чӣ накунед, хавотир нашавед ва заказ кунед, ё ки ба касе кор кардан хоҳед, дар зери комментария нависед. Ҳатман пушаймон намешавед. касе кор мекунад, маошҳои хуби худро иншааллоҳ ки соҳибӣ мекунад. дӯстони азиз, марҳамат ба кор ба компанияи Фаберлик. касе боша нависед дар зери комментария. дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар паноҳи худо бошед. наворҳоя дастгирӣ кунед. ҳатман лайку комментария фаромӯш накунед, тамошобинони азиз, чунки ин як лайкаки шумо пешравии канали мо мебошад. раҳмати калон. то видеоҳои оянда дӯстон.